Avvalo assalomu alaykum shahrimandoni Jumhuriyat Tojikiston, binandagon, tamom ishli joma'i shahrimandon, ravshanfikron, muborizon, muhojiron, tamom ishli joma'a az mansabdori oddiy ta mansabdori balandpoya. Maqsad az kushodani hamین kanal یوتیوبی که نام کانال Political Liberty است، سیاستی آزاد و баланд бардоштани сатҳи маърифати дониши сиёсии шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Бинобар ин дар ду сабте ки буд мо оид ба мафҳуми сиёсат, политика ва чӣ гуна Эмомалӣ Раҳмон худ асоси тағйири сохти конститутсиониро ҷиноят эътироф шудааст, тибқи боби 29 кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон исбот намудем. Дар ин сабт боз як кирдорҳои Эмомалӣ Раҳмон ки асоси тағйири сохти конститутсиониро худ ҷинояти асоси сохти тағйири конститутсиониро содир намудааст, тибқи қонуни олии кишвар, Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва қонуни кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон бандубаст ва моддаҳои онро далел пеш оварда бандубаст менамоем. Пеш аз он ки ман суханро сар кунам, шурӯъ кунам, пеш аз ҳама яке аз сиёсатмадонони Амрико, президенти Амрико Абрам Линкольнро суханашро ман дар ҳамин ҷо бо забони тоҷикӣ ба шумо мегӯям. Абрам Линкольн чунин гуфта буд: ман ғулом таваллуд нашудаам ва ҳаргиз ғулом нахоҳам шуд ва ҳаргиз ғуломдор нахоҳам шуд, зеро ки фаҳмиши ман оиди демократия ин аст. Бинобар ин ман ҳамчун шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчун як ҳуқуқшинос, ҳамчун дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кор кардаам, собиқ афсар ҳастам ва ман қасамро чуноне ки дар ҳамун каналҳои ютубӣ ҳаст, қасамро барои мардуми худ, ҳимояи марзудони худ қасам ёд кардам, на балки барои ҳимояи оилаи Эмомалӣ Раҳмон. Бинобар ҳамин тамоми шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон мо аз модар ғулом таваллуд нашудаем ва ҳаргиз ғулом нахоҳем шуд мо тоҷикон ва ғуломдориро мо тоҷикон намеписандем, зеро ки муҳити мо тоҷикон озодихоҳ аст, демократияро мо мехоҳем, демократияи озодро. Бинобар ин ҳамин шурӯъ намудем. имрӯз оид ба барои чӣ ҳамон қитъаи замине ки дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Хитой дода шуд ва дар тамоми ҳамин шабакаҳои телевизионӣ чӣ Хитой, чӣ дигар давлатҳо ҳамин журналистҳо, сиёсатмадорои Хитой тасдиқ намуда истоданд ки замин дар ҳақиқат ба манфиати Хитой дода шуд аз ҷониби Эмомалӣ Раҳмон. То ҳамина шурӯъ кардан ман як нозукии ҳамин чизаш ба шумо мефаҳмонам. соли 1841 Накинский договор байни Британия ва Хитой ки як қисми Хитой дар Британия тааллуқ дошт баста шуда буд ки Хитой мустамликаи як қисматаш мустамликаи Британияда дохил мешуд. баъд ҳамун Накинский договора соли 1900
1898 Пекинский договор ки иваз намудан, баъзе тағйирот илова ворид намудану, ҳамуна 99 сол дигада дуруст кардан. Ҳамин Накинский договор ва поёни ӯ Пекинский договора 99 сол дуруст кардан. Ҳамун ҳудуде ки Тоҷикистон қати ҳамсарҳад ҳаст, ҳамун Хитой, ҳамун ҳудудо ба мустамликаи Британия то ҳол ба тариқи неофициалӣ дохил мешавад, тибқи анавихи шартномаҳо. Бинобар ҳамин, барои чӣ Эмомалӣ Раҳмон қитъаи заминро ба Хитой дод? Ана ҳамина мефаҳмонам ман шумо. Томас Гоббс, политологи инглиз, як идея фикр карда баромаде ки ҳамун идеяи ӯро бисёр давлатҳои абарқудрат истифода мебаранд. Чунин аст ҳамун идея. Давлати камбағала мебинӣ, давлати абарқудрат вақте ки давлати камбағал ба яке аз ҳамун қишри ҷомеаи давлати камбағал, например Тоҷикистон, ба яке аз қишри камбағалаш власти, ҳамун давлатро барои идоракуниш ихтиёраш дадем. Вақте ки ӯ ихтиёрдорӣ мекунад, ӯ маззаи вазифаро мефаҳмад, маззаи бойгариро мефаҳмад, лаззаташро мефаҳмад ва барои истирдоди мардум, истибдод, ғорати мардум, қатли мардуми худ шурӯъ мекунад барои ҷамъ овардани сарват. Вақте ки сарват ҷамъ кард, вай ҳамун одамро ба давлати худа, агар абарқудрат бошӣ, ба давлати худ, например Британия солҳои 2000 даъват мекунад. Вақте ки ҳамун маззаи власта мефаҳмад, бойгариро мефаҳмад, ҳамун одамое ки сари қадрат омаданд, даъват мекунад. Вақте ки ӯ давлати ҳамун орома мебинад, осуда аст, амният побарҷо аст, ҳамуна реклама мекунӣ, ӯ мебинад, мегӯяд ки биё ҳамин бойгариҳои дизидагиро ман оварда ҳамҷода баҷо кунам. Баъд ба Эмомалӣ Раҳмон аксар ҳамун моликияте ки ҷамъ овардашро дар Британия афшорҳо, дар Швейтсария, ки Швейтсария ҳам ба Британия тачниятса дорад ба тариқи неофициалӣ, ба Дубай, ба Хитой, гуфтам ки ҳамун договори Накинский ва Пекинский договор ки як қисматаш ба Британия тааллуқ дорад, ба Индия ки мустамликаи Британия буд, ба Турсия ва дигар давлатҳое ки ҳамин дохил мешавад ба колонияи Британия, колония мегӯяд мустамлика, ҳамонҷода бурда ба ҷо мекунад. Вақте ки ҳамун пулоро ки овард монд, ҳамун соҳибои давлат, роҳбарои давлат, инсон зависимӣ мешавад, ку вақте ки маблағ аз дасти дигар каста аст, зависимӣ мешӣ ту бойгарӣ. Баъд ӯ туда диктовка мекунад чӣ хеле корро иҷро карданад. Бинобар ҳамин Эмомалӣ аз сабабе ки зависимӣ аз Британия буд, аз Британия ҳамон минтақае ки ҳамон Накинский договор ки территорияи Хитой ки ба Британия тааллуқ дорад, Тоҷикистонро ба ҳамон хоҷагони худ дод, хоҷагон. Бинобар ҳамина таҳлил мекунем тибқи конститутсия ки қонуни асосии кишвар мебошад ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳаминро ҷиноят эътироф мекунад. Барои ҳамин мегзарем моддаи 6 Конституцияи ҷумҳурии Тоҷикистон, Конституцияи ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 6 сархати 3-4 ки ҳамин ғабси ҳокимияти давлатӣ аз ҷониби як қишри ҷомеа ки данғарагиҳо ҳаст, чи генерал, чи роҳбаро, аксар роҳбарои минтақа, роҳбарои корхона, оилавӣ, иттиҳодияи ҷамъиятӣ, фирмаҳо, банкҳо ба оила тааллуқ дорад, ҳамин ҷиноят эътироф карда буд. Дар сабти аввал гуфтем ва ин тибқи ҳамин моддаи вақте ки ту вайрон мекунӣ моддаи конституция, автоматически тибқи моддаи 306 кодекси ҷиноятӣ, боби 29 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷиноятҳо ба муқобили асоси сохти конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Боби 29 моддаи 306 бо зӯроварӣ ғабз намудани ҳокимият ё бо зӯроварӣ нигоҳ доштани ҳокимият. 306 содир кард Эмомалӣ Раҳмон. удов гуфтем ина моддаи 6 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, моддаи 306 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон. бо аз Google мебинем, худтон мехонем, таҳлил мекунем, анализ мекунем.
دویم قطعه زمین دادن ماده 7 کنسیل جمهوری تاجیکستان حدود جمهوری تاجیکستان تقسیم نشونده و دخل‌ناپذیر میباشد. جمهوری تاجیکستان از ولایت مختار کوهستان بدخشان، ولایت ها، شهر و ناحیه ها، شهرها و دهه ها عبارت است. صاحب اختیاری استقلالیت و تمامیت ارضی تاجیکستان دولت تعمیم نماید ترغیب عملیات جدای اندازی که یگانگی دولت را خلالدار میکند منع است. ترتیب تاسیس و تغییر ایش وابسته نیست. برای همین ماده همین 7 حدود تاجیکستان تقسیم نشونده و دخل‌ناپذیر است. همون حدودش که طبق خریطه همون دنیا معین شده است که تاجیکستان هم خیلی تریتوریا دارد، هم مساحت کوادراتی، هم خیلی دولت اعتراف کرده شده، دولت بنیاد دموکراتی دنیوی و کنستیتوسیون خود را دارد. انا همون چیز همش با چنانه که در سبتای آینده گفتیم خوجین تمامی مالکیت های دولتی مردم است، نه بلکه پرزیدنت، نه بلکه پیشوای ملت کسی که باشد. بنابراین طبق انا همین ماده و حق نداشت که ماده کنسیل جمهوری تاجیکستان همون حدود جمهوری تاجیکستان رو تقسیم کرده به خطای دیگر. این جنایت اعتراف می شود طبق باز کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان باب 29 اساس جنایت ها با مقابل اساس ساختار کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان ماده 305 خیانت به دولت اعتراف می شود. و یک چیز دیگر را می گویم که وقتی که این بحث ها اوید به پامیر سر شد، وقتهای اخیر همجا یک گلبدین رو شهید کردن، کشتن برای ترس دادن مردم. اوید به ترس یک ثبت علاهیده می شد. من او را شما دو با کتابی یعنی قانونی می فهمانم. طبق امجد رئیس ناحیه درواز برآمد کرد، گفت ما درواز میخواهیم که به دیگه منطقه ها شامل کنیم، خطلان یا دیگه منطقه. انا همین هم طبق ماده 7 قسم 3 که من شما دهازی گفتم خواندم، با یک بار دیگه میخوانم. صاحب اختیاری همون با سرخط دش میگوید که تاجیکستان از ولایت مختار کوهستان بدخشان، ولایت ها، شهرها، ناحیه ها، شهرک ها و دهه ها عبارت است. کنستیتوسیون میگه صاحب اختیاری استقلالیت و تمامیت ارضی تاجیکستان دولت تعمیم می نماید. انجاش رئیس همون دپوتاتی درواز که تقسیم ما میخواهیم که دیگر ولایت بگذاریم گفت او جنایت اعتراف میشه. او نماینده حاکمیت دولتی این آدمای امام علی رحمان است که از گفت که همون عمل میکند. کنستیتوسیون میگه ترغیب و عملیات جدای اندازی که یگانگی دولت رو خلالدار میکند منع است. این هم جنایت است. دعوت عاموی برای با راه زورآوری تغییر دادن ساخت کنستیتوسیونی میشود. بنابراین امام علی رحمان طبق قانون های جمهوری تاجیکستان، کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان، کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان این است. ماده ها میگیریم با طریق گوگل ماده 6 میخوانیم، کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان رو میخوانیم، قسم 3-4 رو میخوانیم، بعد کودکس جنایتی ماده 306 میخوانیم. همین اوجه جنایت است خودتون انالیز میکنین. دویمش ماده 7 میخوانیم، 1-2-3 رو میخوانیم خودتون تحلیل میکنین. بعد ماده های باز باب 29 ماده 305 307 خودتون میخوانین. در ترکیب کردارش جنایت بودنی این رو خودتون میفهمین که در ترکیب کردار او جنایت است. برای همون اونم درسی که بود یوز پوبلیکوم یوز پریواتوم که قانون پوبلیشن دموکراتی دنیوی و یگانه صاحب اختیار دولت تاجیکستان اعتراف کرده شده است، اما جمعیت همه غلامن اون پریوات یوز پریواتوم به منفعت تنها یک قشر جامعه که تنها از دنغران همون ها تعلق دارد. برای چی؟ برای اون که برای اداره کنن غصب کردن حاکمین دولت. چی با من در مقامات ها کار کردگی هستم. بچهای در شهر دوشنبه بسیار بچهای شهر دوشنبه هم کادرهای با قوت دارن. برای چی سرداری شعبه نمیشن، سرداری
вазорат намешаванд, вазир намешаванд, барои чӣ мардуми суғ намешавад, барои чӣ бачаҳои хатлон ки бисёр басавод ҳастанд, бисёр таҷрибаҳо доранд, чӣ ба сардорҳои вазир намешаванд ё дар раёсатҳо муовинои вазир намешаванд. Барои чӣ? Сабаб ғафси ҳокимият тибқи моддаи 6 сархати 4. Бинобар ин мардум шумо инам имрӯз як ҳолате ки боз аз ҷониби Эмомалӣ Раҳмон тағйири ҷинояти тағйири сохти конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистонро худаш содир намуда, ҷиноятро шурӯъ намуда ба хотима расонидааст, исботи худро ёфт. худтон бо таҳлил мекунед, худтон мебинед, дар ҳамаи ҷо дар ҳамин чизҳо ҳаст, мушоҳида мекунед. ин такти ҳаракат баҳои ҳуқуқӣ додан ба ҳаракатҳои кирдорҳо ва рафторҳои Эмомалӣ Раҳмон ки худашда ягон дахл надорад қонунҳои на асосии кишвар, на қонунҳои дохила. қонунҳои байналмилалӣ дар гузари магар оид ба бисёр равшанфикро, муборизо, тамоми мардумро ки ӯ мегӯд террорист, хоини давлат, ӯ равшанфикр, ӯ ақидаашонро медонад, ӯ озодӣ мехоҳанд, ӯ озодӣ баён мехоҳанд, озодӣ гуфтан мехоҳанд, озодӣ мехоҳанд ки ҳамаи қишри ҷомеа баробар бошад, на балки як қишри баланд бошад, ҳамаи ресурсҳои давлатӣ баробар тақсим карда шавад, на балки барои як минтақа тақсим карда шавад. Бинобар ҳамин худи Эмомалӣ Раҳмон экстремист ва террорист буданашро ман дар сабтҳои оянда ба ҳамин канал обуна мешавем бо факту далел видео ва ки чӣ гуна ӯ пособничество доиш мекунад аз минтақаи Данғарабо ҳамроҳи генералош ҳамун доишиҳоро сарпарастӣ мекунад. ман бо сабти видео ва далелҳо пешниҳод мекунам ва дар записҳои оянда боз донишҳои сиёсии шуморо баланд мебардорем. бояд ки ҳар як қишри ҷомеа новобаста аз касе будан, аз касе набудан, аз сиёсат бояд бархурдор бошад. вай аъзои ҷомеаи шаҳрвандӣ аст, вай ҳамчун шаҳрванд паспшиноснома дорад, вай ҳамчун шаҳрванд аст, вай ҳаққи овоздиҳӣ дорад, меравад овоз медиҳад, барои чӣ гуфтан ҳақ надорад? Не, ин надонистани қонун. барои ҳамин дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст ки надонистани қонун аз ҷавобгарӣ истисно намекунад. бинобар ҳамин бояд ҳар як инсон қонуна донад, ҳар як инсон мафкураи сиёсиш, мафкураи қонундониш баланд шавад. барои ҳамин канал кушода шудае ки дониши сиёсии шумо баланд бардошта шавад ва аз ҳиллаҳои сиёсие ки Эмомалӣ Раҳмон барои идоракунии ҷомеаи ҷумҳурии Тоҷикистон то ба ғуломдорӣ оварда расон, ана ҳамина бояд исбот мекунем. исбот ба тариқи қонун ва қонунҳои дохила ва қонунҳои байналмилалӣ исбот мекунем. бинобар ҳамин ба ҳамин канал обуна шавед ва ба дигар шаҳрвандо ки ҷумҳурии Тоҷикистон аст ба ҳамонҳо тақсим намоед, то ки дониши сиёсиашон огоҳии сиёсӣ пайдо намоянд. ин ҷиноятҳое ки содир кардааст Эмомалӣ Раҳмон ман худам намегӯям. қонуни конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд, кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд. худтон ҳамаи мардум мушоҳида кардагианд, дида истодаед, но бояд шумо ана ҳамина худтон хонену худтон боварӣ ҳосил кунем ки тибқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон кирдори ӯ ҷиноят аст. гап қатъӣ не, кирдораш тибқи қонун ҷиноят аст. қонунҳои асосии кишвар. раҳмат ба диққаттон. дар сабтҳои оянда боз бисёр ҳолатҳое ки чӣ гуна режими ҳамин сохташ тартиб дода шудааст ва чӣ гуна инструксияҳо идора мекунад ва чӣ гуна тарс додан, чӣ гуна ба ҳамин ҳолат овардани мардума, ман дар сабтҳои оянда то вақти инқилоб бояд мардум огоҳии сиёсӣ дошта бошанд ки ба хатогӣ роҳ надиҳанд. ба хатогӣ ки одами дигар шахс бояд як одами тасодуфӣ боз роҳбар шаваду
به همین خطاگی ما راه بدهیم تا این همین درجه آمده رسیم. رحمت به دقت.